духтарҳои ширини ма, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хуш омаден ба канали мо. Умедворам ки сеҳат саломат ҳастен. имрӯза видеомона сар мекунем ай тарзи тайёр кардани хонума ё ин ки намедонам гулманту мегем ба як тарзи нав печондагиам хостум ки барои шумоам навор кунам, то ин ки ягон апа хоҳаракҳои мо агар хоҳиш дошта бошанд метавонанд ки ай рӯи тайёр кардагии мо тайёр кунанд. дар зуволаи мо лозим мешавад оби гарм 1 стакан, намак 1 қошуқча, руған мерава, метавонем ки 1 қошуқ руған бидозем. ман чӣ андохтум? шедраи лета чени 1 қошуқ андохтум. шуморам агар дошта бошед 1 қошуқ чӣ намуд маскае дошта бошед андозен мешавад. ба 1 дона тухм мерава, ман сафедиша наандохтум, фақат зардиша андохтум. баъд то зуволаи мо сахт шиданад. зуволамонро сахт такак мегирем, барое ки вақти тинукуниву вақти печонданда моро ғам натиҳад. инам хеле аз зуволаи хушрӯвак мегирем. хушрӯ бихеленша ки инам хеле ранги чӣ хеле ки диден зуволаи мо сахтакаки ранги эластически меганам, хеле хушрӯ шидагда, хеле хушрӯ хелидагиам. баъд фаршиш мерава духтаро каду, баъд пиёз чӣ хеле ки хай дидестен 5 дона пиёзай, 1 дона кадучаҳай. бовар кунед ҳам кадуи ширини бамазза. ман ин қадар каду қати бисёр чиз тайёр намекунам. баъд ҳами пеши хона оварда буданд кадура. ҳами 2 донаҳа гирифтум майдачаҳак. вақте хона овардым, якташа дару ҳамхе биридам, жарид кардамша. ҳам хе ширини бамазза, ҳай мегида дуруш асал дошта боша. баъд пушаймон шудам, гуфтам чида нагирифтум инқадр бисёр тарак. аллакай вай мошин рафта буд. ина хеле пеши хона портер мебиёрад. че ман ягон ҷо бардошта оварда наим пеши хона мегирем. чеда нағзе. инам хеле хай кадура майда кардам, биридамша. баъд пӯстоша мегирем, пӯст мекунемша. ба эҳтиёрка мегзаронем. пиёзам майда када реза мекунем. баъд дар дарунаш приправаҳо камакак намак, шакарша беҳад кам андохтагиам. агар кадуи мо ширин набошад бисёр тарак меандозем шакарша. кадуи мо ки ширин будак, ман ҳамия ним қошуқча буд, анам хеле хай андохтум. баъд зира, мурч, намак андохтум. тамом. ва хушрӯвак хай якҷоя кардем. мо дар даруни ҳамаи гулмантуомон печонида гирифтем. оз дар рафти видео ҳамаира шумо мебинен. дар ҳаминҷа мехоҳам ки миннатдории худро ба ҳар яки шумо бирасонам. миннатдорум ай ҳаматон. ҳазор раҳмати калон ки канали моро интихоб кардено, подписатсия кардено ва дастгирӣ мекунен, лайк, комментария, фикрҳои хуби худтонро дар комментария менависен. ай ҳаматон аз замин то осмона миннатдорам. яхе вақт меистам фикр мекунам, мегӯям ки ҳамин занҳои мо чӣ қадар меҳрубонанд, чӣ қадар дилҳои соф доранд. мақсад ки инам моро намедонанд, намешиносанд. ғайри дастмон дигар ҳамин овозмо намешунаванд. тамом. ай рӯи инами ҳунарое ки дорем ин қадар моро қадру қимат мекунанд, ин қадар моро гапҳои хушрӯ менависанд. ҳар як комментария шумо барои ман қадр дорад. чӣ хеле ки медонен комментария нависои ман, комментариҳои шумо ҳамин нависташа ҳатман ҷавоб дода мешавад дар ҷош. ман ҳамун дидум, агар ягон комментариеро дидам ҳатман медурам ҷавоб метиҳам, барое ки ба як умеде, ба як боварӣ комментария мекунам. барои ҳамин ман намемонам ки мақсад комментария беста, дарҳол ҷавоб метиҳам. баъд бисёри комментариҳои мо фақат ҳамин миннатдория, дуои некай дар ҳаққи мо ва як хел вақт саволо мешаванд оиди ҳамин пухтупазо. ҳатман ҷавоб метиҳам. раҳматҳои калон барои ҳамин гапакое ки менависен. худованд ай ҳамаи шумо розӣ бошад. дар инҷа чӣ хеле ки диден шумо зуволҳои мо дам гирифтак. як ба муддати 20 минут, ним соат дам мегирад зуволаҳо. шумо агар ки ҷоатон кушод бошад духтаро,
ҳамин зволара 4 та накунену 2 та кунем удобнее. Ман хай ҷом ки майдатар будак барои ҳамин 4 та зволача гирифтум. баъд пакете ки дар дарунаш чӣ мондаги будам, зволаҳоро мондаги будам, ӯ ширкати Атоми буд. И реклама нестай. Ана аз ширкати Атомиам хеле пакетик заказ карда будам. Беҳад удобнее. Дар даруни ҳамун ина мақсад зелен бимонӣ дар даруни холодильник, дар даруни ҳамун пакетико мемонӣ, баъд чӣ мемонӣ? Меваам монӣ мешава, сабзавот чӣ намуд сабзавоте ки монӣ вайрон намешавад. То якчанд муддатера меқапад дар худаш. Зволаро ки хушрӯ тунук кардем, баъд ба ҳамин шакл бо ина хеле ранги таҳ мекунем ку ягон либосеро таҳ мекунем, ҳамтарӣ мекунемша. Баъдан хел 3 қисм ҷудо мекунем. баъд ҳар як ҳамин қисми ҳамира бо дар чӯби тахтаву қулоқ печонда. ҳозир дар рафти видео шумо мебинем ки мо чӣ хел узор метиҳем амира. Ҳамаша дар видео хушрувак нишон додагиам, то ин ки ягон ҷои ҳамин пухтупаз муаммо намонад. Вақте ки шумо тайёр мекунед, мақсад шумо азоб накашенда. Барои ҳамин ҳамаша хушрувак нишон додагиам. Чӣ хеле ки дидем ба ҳамин шакл мебаремша. баъд ҳамун рӯи зволамона камтар рӯған мекунем. баъд фаршмона монда мепечонем. хушрувак оҳиста оҳиста нишон додагиам, барое ки бисёри вақт ягон чиро мепечонам, ягон самбусаи мантуа, ягон чиро мепечонам. баъд дар комментариҳо хоҳаракҳои ман менависанд ки апаҷон авай оҳиста ҳак накардем, медидем, мақсад ёд мегирифтем. барои ҳамун апау хоҳаракҳоем ки мақсад мехоҳанд ҳамин намуд печонанд, барои ҳамво медонам бисёри занҳои мо ҳунарманданд, бисёрияи занҳои мо ҳамаи ҳунарҳоро доранд. Бохай ҳастанд ҳамин апау хоҳаракҳои мо ҳастанд ки мақсад нав ёд гирифтестиянд, нав мактаба тамом кардагиянд. ҳамвода дар кореда ҳамин чизо. барои ҳамин фикри ҳамаро мекунем. инам хел оҳиста оҳиста ина нишон додум. анаму дурозаке ки печондем ҳамро мегирем, тов метиҳему, маҳкам мекунем. Тамом, дигар ягон кори мушкилӣ надорад. инам хеле як гулмантӯи болаззат, зебо, зеби дастархонҳои мову шумо тайёр мешавад. ҳатман тайёр кунед, пешкаши аҳли оила гардонед ва дили онҳоро ба даст биёред. барое ки медонам ҳамаи оилаҳо дар ҳамин ки ҳама айқафҳои кору бори зиндагӣ мешавад, ҳама айпаси рӯзғор ва ҳамин саҳар абед бегоҳ ки мешавад, вақти ноништа мешавад, ҳамаи аҳли оилаам ки ҷамъ шудак дар рӯи дастархон бо ҳамин ягон чиза ки хушрӯра бинам, бо табшон болида мегардад. ҳамун тайёркунандара мақсад дӯст медоранд. агар келин бошад, ҳурмату эҳтиромаш зиёдтар мешавад. фикр мекунам зиёдии ҳамин оилаҳои ки вайрон мешаванд, зиёдӣ ҳамвора аҳамият додагем надоштани ҳунар, ки шавҳарҳо ҳамхел чӣ мекунанд, шикоят ҳамин беҳунари занҳо мекунанд ва хуштомандҳо ҳамчунин. барои ҳамин мо ҳамин видеоро мекунем. ҳамин пухтупазое ки чанд қайки ай даст мо мебӯяд. аку мо иҷа таъриф накардестем ки мо иқадар ҳунар дорему, мақсад дигаро надоранд. Не, чанд қайки ай дастмон мебӯяд, чанд қайки кӯмакмон мерасад. мехоҳем ки ҳамин ба дигаронам ҳамин ҳунарҳои худмона тақсим кунем, то ин ки ҳамин хонавайроншавиҳо ё ҳамин ҷангу ҷанҷолҳо дар ҷомеа камтар шавад. инам хел аку гулмантӯи мо тайёр шуданд. хел нигаҳ кунед чӣ хел хушрувак, аку маззаи ира кадоме ки на хӯра бад мефаҳмад, лекин ба маззаҳак шид. шумо метавонед ки ба гӯшт бикунед ё ки ранги муборӣ ба
каду кунем, фарқ надора кадоми чизеро ки дӯст медора. бо чака ов кардам, зирабой кардам камтарак. Инам хел пешкаши фарзандо кардам. бениҳоят фарзандо хурсанд мешаванд. ҳамин кӯшишу заҳмату ҳамин қадр талоши морам барои нами фарзандое ки ҳамин фарзандо ҳамеша шикамакшон сер боша, ай витаминҳо ақиб намонанд. ҳамин кадурам беҳад фоида дора. барои ҳамин тайёр кунен, тавсия метиём. беҳтарин хӯрокай. инам хеле дӯстони азиз, ирӯза видеои мо ҳам оҳиста оҳиста ба поён мерасад. бо шумо хайру хуш мекунам. кадомеро ки ватсапда барои заказ пурсиден, заказтонро қабул карда натонистам. корм беҳад бисёрай. узри зиёд апа ва хоҳарҷонои ман. умедворам ки маро мефаҳмед. барое ки як чанд рӯз шуд корм зиёдтаракай, заказ қабул карда натонистестам. иншааллоҳ ки бо вақт шид заказҳоро қабул мекунем. хайр дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошед.